Созен хубен, саломатӣ ҳама хубай, тинҷай, кор бурама ништягай. Ҳаматон муборак шавад. Гуфтем ки як эфир бидирем, як аҳволпурсӣ кунем. Впереди камера на 60. Впереди камера на полосу. Инҷа пост билая. Ин пост кор намекунад? Ман ба пост ҳаргом местам. Инҷа? Алейкум ассалом бародаро, алейкум ассалом. Чӣ хелем бародаро? Ҳама каса хубен, тинҷен? Идотон муборак шава эй! Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Фурқат Назаров, алҳамдулиллоҳ, салом алейкум ассалом. Азимҷон, алейкум ассалом бародаро, бародарое ки нумотона нагирифтаистам, во алейкум ассалом. Чӣ хелен шерои нар? Ҳама хубай, тинҷай, Аллоҳ баракатон бута. Худованди меҳрубон ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунаву бо то иди дигара ҳамин хел хирсанд хирсандонаву дар хонадонмон хирсанд боша. Парвардигор файзу бараката бирезонаву то иди дигара мора соқ саломат Худованд нигаҳ бидорад. Алҳамдулиллоҳ бародаро, шумо хубен, тинҷен? Зинда бошен шерои нар, зинда бошен, Аллоҳ баракатон бита. Пеш аз шайтон таваллуд шида, кори ту чӣ охи? Кай таваллуд шидам, кай таваллуд бадбахт. Ҳамин дарми идам намемонимон тинҷ бигардем. Таам фарзанд дорӣ, е бача, таам фарзанд дорӣ, нахоҳам хеле гап занӣ. Ман фарзанди як ҳастам. Зинда бошед, салом будеш. Алейкум ассалом, алейкум ассалом. Алейкум салом шерои нари Муминобод. Салом алейкум шери нар. Зинда ва сарбаланд бошед. Саломат бошен шербачаҳо, саломат бошен. Кӯлакоч бародароне ки масъалаи ҳамин қапоқапак, масъалаи ҳамин рейд на самом деле бидайда, на самом деле ҳамин кору боро ҳама ҳамин хел чикапуке. Бобош гӯш накунӣ. Э, аки и ҳами хеле ай шерои нар, и аки ҳамтаре мега ки саг меҷака раҳгузар ба раҳаш мерава. Иди қурбон омаду дар Салом мардуми панҷ. Алейкум салом шерои нари панҷ. Алейкум ассалом ва алейкум ассалом. Идотон муборак шава. Через 600 метров держитесь. Э, Аллоҳ баракатон бита. Зинда бошен шербачо. Бовар ки хеле ки хирсандам. Аки Худо худаш Худованд хирсандӣ битавам, хеле ки хирсандам ё ки ҳаму э кадомут ҳами хел мекен? Пагаш ид буд ку шав хоб мекем, дар тави саромон пакетора мегирифтем, мемондем барои ид рафтан ку ё ки ягон халтача халтача мекун. Ӯ чиғото ман фуромӯш кард нест ва кампири очам халтача медухтак, халтача медухтак медодак муни хеле. Э, субҳоналлоҳ, аёдам нарафта ба Худо. Шав хоб мекем, пшокои намакмона мегирифтем, дар таи сармон мемондем, дар таи сармон мемондем ки чӣ кунем. Саҳар қади ид ҳами афтоб ромай набромай ки уже идгардакӣ. Салому алейкум мардуми муҳоҷир, иди қурбон муборактон бошад. Зинда бошед, не шерои нар, зинда. Чӯта Худо бача ба хайр биёд, чӯта хирсандем. полосы. Впереди камера на разметку. Лангари пага навбати подай. Подарамон як санда бугу, идай бугу. Куҷо мерай дига, аки подамони ҳиҷо нара. Ид ка, ид кунен, ид кунен. Э мардак хуб, а бача ҳами ҳамита праздник дорем, эй. Мо мардуми мусалмон та праздник дорем, ид кунен ҷура, ид кунен. Ҳамин рӯзи ида ҷанг накунен, ҷанҷол накунен, як каса хафа накунен. Кӯшиш кунен ки бирен хонаҳои ёру рафиқотон бирен, намоз да бирен. Ин ҳамин хелда бародаро, беҳтарин хубаш ҳамин як рӯз, ҳамин як рӯз фақат бирен дам бигирен, фир бигарден. Ака то есть дар муҳоҷиратем ба ӯ хотир да так дар Тоҷикистон бошад чанд рӯз ки фурат ид кунем. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Ассалому алайкум бародарои дур аз ватан. Иди қурбон ба иҷа бародаро, бародарои азиз, иҷа бародаро ҳамашон табриктон кардестанд. Инаҷа нависондестанд ки мардуми муҳоҷира ана табрик кунен аз мо. Иҷа бародаро, яъне ки шумо раву мо раву ҳамин хел ҳамамуна общи мардуми мусалмона ид хати табрик кардестанд. Муборак бошад. Алайкум ассалом, алайкум ассалом бародаро, зинда бошед. Идотон хади, идотон хади. Наген ки мо ид надорем, мо итамота ид кунен. Ҳамин ҳамин зиқ бошен, худтона хирсанд бигирен. Ҳамин зиқ бошен, худтона хирсанд бигирен. Дилотона кушод бигирен. Зинда бошен, шерои нар, саломат бошен, зинда бошен. Бобои лангари ред рафтестай, бачаҳоро биген эҳтиёт кунанд. Ҳо бародарозе беҳад рафтестай. Ҳо ман ҳами рӯзи дуроз берун даям мебинам. Ҳо мебинам. Ҳай Парвардигор мардуми моро нигаҳ дора. Иминои ҳамин мардуми тоҷики мо камтар дар азоби Аллоҳи меҳрибон ин мушкилиро аз сари мо дур кунад. Иншоалло ҳамаш хуб мешавад бародаро. Иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Зиқ нашед, дуо кунед, дуо кунед. Худованд ҳамаша хуб мекунад. Хайнама мара ба қалби баъзе ҳамин бародаро ҳаромхӯр мегӯянд. Хай дуои ман мустаҷо нашавад. Дуоя тайдигаш мустаҷо нашавад, дуоя тайдигаш мустаҷо нашавад. Нахо ки як бародари тоза набошад ки дуо кунад ба сӯи Парвардигор, шав бихезад дуо кунад ки мардуми мо айми зулм камтар озод шавад. Ҳаста чӣ ба неста иншоалло ба он вақт. Барои ҳам бародаро дуо кунед. Ҳамин дуо кунед, дуои мусалмон, яроқи мусалмон ин дуо аст бародарои азиз. Фақат дуо кунед, ҳамаш хуб мешавад иншоалло. Бобои ҳоҷӣ идотон муборак. Саломат бошед, саломат бошед, шерои нар, зинда бошед. Мужик кака салом ба пеш. Саломат бошед, шерои нар, идотон муборак. Зинда бошед, шерои нар, идои ҳаматонам муборак шавад. Алло баракатон та. Салом бобо шумо, алайкум ассалом, идотон муборак акаҷон. Саломат бошед. Идои шумоан муборак шавад. Саломат бошед бародаро. Худтона эҳтиёт кунем бародаро, нигаҳ ки ҳестем. Беҳад ҳамин дарми интернето беҳад гапи чапи зиёд рафтеста, фақат дами гапи чапи мигрант, фақат гапи чапи мигрант. Худтона эҳтиёт кунем бародарое ки асосан ҳамин бачаҳои ёш эҳтиёт кунен. Ҳозир понятно, меброи берун мебинӣ духтаракҳои ёша, мақсад як намуд либосо пӯшидагӣ, як намуд либосо пӯшидагӣ мебинен, мефоратон, ягон шавҳатон баландӣ мекуна, ягон чиз мекуна. Эҳтиёт кунен худтона бародаро, ба ҳамин коро даст назанен. Аллоҳ шоҳидай, ҳамин қаври худтона ба дасти худтон наканен. Эҳтиёт кунен. Ҳозир гарм шидагиай, ака ҳамин хел шидагиай, худо ака нигаҳ бидорад. Ҳозир гарм шидагиай, дига ҳамин меброя берун, нигаҳ мекунӣ дар танаш як намуд формае ки дига мефаҳмам сахтай, мефаҳмам вазминай. Ҳамин масъалаҳода эҳтиёт кунен. Ҳамин рӯз нигаҳ кардам, 5 бародари узбека барои ҳамин нисавиршавилет ҳамин хеле чизо қапида бурдан, маҳкам кардагӣ. Бовар кунем, бародаро, эҳтиёт кунед, ҳамин масъалаҳода эҳтиёт кунед. Ҳамин кори 2 минута ҳай, кори 5 минута ҳай, не ки мебарад ба 15-20 сол мебара мекашад. Барои ҳам қадар эҳтиёт кунем, бародаро. Ма на мулоям, на шайхим, шерои нар, ҳеҷ кас нестам, просто дилам месӯзад. Медонам ки итак итак худмон дар азобем, итак итак. Барои ҳам қадар масъалаҳоро эҳтиёт кунем, бародари азиз. Рӯз як бародар зангам зад, рӯз як бародар зангам зад, гуфт ман намедонам байни уно чӣ шидагия, чӣ шидагӣ нест, Аллоҳу аълам, Аллоҳ худаш медонад. Духтараки нисаршавилетнира гирифтай бурдай, мақсад таксида гирифтай, ба ҷоша бурдаяш. Заявлениш нависондан, қапидан, гирифтан, бурдан, маҳкамаш кардан. Ҳамин масъалаҳода эҳтиёт кунем. Дигар мара зангам зан, рости гап, адвокат пурсидан, дигар на адвокат поможет мекунад дар ин масъала, бародаро, на ягон чиз. Аз ҳамада ҳамин навси паданалата раҳ бигирен. Такси мезанӣ, хиш ба ҳолат, калата хам биги ҷура, даҳан тавоз накун. Ҳамин чия, ҳамин як камера дар мо пешаки мошина биза, барои хита, барои ҳама тарафа, барои хита. Ҳамин як камера биза, ҳамо ки запис ки кина, мисол ҳамин хел ҳолатҳода тура ёрдамат мекуна. Ҳамин масъаларо, бародаро, эҳтиёт кунед, бибинед. Саломат бошем, бародаро, идои шумоани муборак шавад. Саломат бошед, Аллоҳ баракатум та. Шерои нар, Аллоҳ баракатум та. Э, шербачаҳои нами хеле сағирои ёш мегум, ҳа, дига на ба насиҳат эҳтиёҷ доред. Ман инҷа гап зесам, намедонам нишонава Марьяма намекива намеки ча нависондесе, фикртон дакин ки ҷа. Ҷа. Сағиро, ман акҷо медонам. Аҳа, ҳо, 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 ин инҷа. Ҳо, омадем, омадам худо. Сағиро, фикртон даки ки ҷа. Эҳтиёт кунем, бародаро. Итона хушрӯ бигзаронен. Амина нӯшигрид бишавад, чи ҳамин мардума девона карда? Ҳамин мардум ҳама Амина гуфтестай ҳамиҷа. Аминара ҳами Амина, ҳами Амина амин набоша, бачааташа худо куша. Бародаро, эҳтиёт кунед. Э, қасам ба номи Худо ку, бародаро, як бародар зангам зад, мегра, гирья мекуна, мега гардан ма боло вардошта наметонам. Мегум чӣ гапай? Сурати додарша роӣ кардай, калонай, калонсола, сурати додарша роӣ кардай, додараш ҳамин хича ба духтар табдил додагиай, ба духтар покиза духтар кардагиай. Эҳтиёт кунем, бародаро, эҳтиёт кунем, баъд Амина амина шава. Ман ҳамин сурат шароӣ кай ку, бародарои азиз, сурат шароӣ кардай, мебиниш, ягон майда фарқиятш намекунӣ, ягон майда фарқиятш на ака мегум ки намедонам, агар ҳамо агар ҳамин лавош буса кардан дар ҳам брут, агар сихат накунад, дигар намедонам. Сағиро, ошибка накунед. Товака ҷовидон теҷе лабай, бародар. Саломат бошен, шумо дам муборак шава, бародаро, шумо дам идотон муборак шава. Комат кор даин, комат одихен, одихен ё ки кор даин? Субҳаналлоҳ, сағиро мегӯ хунтон дар ҷӯша. Бачаҳо ёшен, худтона эҳтиёт кунед. Через 300 метров держитесь правой полосы, а затем съезд. Поверните направо. Одихен, одих кунед, дам бигирен. Дам бигирен, одих кунед, бародаро. Съезд. Поверните направо, а затем через 100 метров поверните Аз ҳамада саломатиро нигаҳ кунед. Ҳамин саломатӣ боша, иншоалло ба амри Худо ҳамаш мешавад. Акай лангари эфирда духтаро ҳам ҳастанд. Оддих охи ма ба маъное нагуфтам, ки ягон масъалаи дига, яъне ки ман гуфтаистам, ки корда истироҳат. Акай мо мо адабӣ гап зада наметонем. Раветон, ако раветон истироҳат кунетон. Ман ин хел вай карда наметонам. Ман ҳамин ман ҳамин сағираи ҳамо ман сағираи харсворам. Зинда бошен, зинда бошен, шерои нар. Алло баракатон бута, зинда бошен. Бобош чӣ хел боло бурем? Боло мебуроен? Боло чанд қадар астем? Оли 4 минут, ай мардак дар 4 минут гап дар телеграма партов кам фарақӣ кунаю я бизанам нолут се рафта дар байни чи истода дар онҷо бародаро дар телеграма партофтам бро. Телеграма да бобош дар клуб дар клубам дар ҳазрати Аминҷоном дар ҳаққат дуои хайр дорам. Алло баракат та Иброҳим бародарҷон. Аллои меҳрибон дар умру ҷонат баракат та. Зинда боши шери Алло. Алло баракат та. Ва алайкум ассалом. Хеле ҳазрат хуби тенҷи? Бобош. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Хуби ака, саломатӣ хуб тенҷ? Барои Аллоҳ баракат диҳад, суханои беҳтарин мекунад. Зинда бошед. Куҷо ҳай? Южный порт. Южный порт. Тарафи Южный порт. Идотон хати. Саломат бошӣ ака, идои шумо муборак шавад. Саломатӣ хуб аст дига бобош? Бору бору. Ё вақиф шавад дод. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр мешавад, раҳмат. Шумо хубед, тенҷен? Шукрона Аллоҳ, беҳисоб гаштем ҷода. Нашуд чизе сухан касад ки дига дар ҷода хови беморӣ нафаҳмидам. Не, одих кардем мага ида. Дискеса дам биги, дам биги. Беҳтарин дам биги. Да боло чира? Нашуд чизе сухан кардисад ки дига нафаҳмидам гапта. Нашуд чизе гуфте бародаро эҳтиёт кунед, чизе навози се гуфта. Масъалаи ҳамин паставу масъала масъалаам хеле коро да гуфтестам шумо. Кору боро тоза дига бобош? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Мегӯм ҳамин масъалае ки мақсад ҳозир гарм шида, чӣ хелай ҳозир гарм шида гам бачаҳои хидмон, бачаҳои ёшан мақсад бачаҳои ёшан намефаҳманд, ҳамин берун дар рафтаистанд як парк да як ҷода чӣ хела наки ҳозир ҳамин иҷа акам духтарако ба дараҷае мепӯшанд, субҳоналлоҳ, ака парвардигор худаш мақсад ҳамин дар роҳи шайтон нараванда. Як минута ду минута гулакан, уно гулакан, агар ягон гапам парту ягон гаптам бигиранд гулакан, баъд як кор як ду минутаву се минута мебарад, ба 10-15 сол мебарад. Дуруст, дуруст, дуруст. Мақсад ин масъалаҳо беҳад масъалаҳои чианда мерафтам ки бародаро эҳтиёт кунем масъалаҳода. Аммо ҳозир нигаҳ кардам, Интернета нигаҳ кардам, ки сообщение омад, ромам тамошо кардам, ки панҷта бародари панҷта бародари узбека ҳами ҳами масъала қапидагиам да. Рӯзҳо дига, бобош. Алҳамдулилло, худоро шукр, алҳамдулилло. Э, бобош. Лабай. Ҳам номеро дасти худа дар кора, бобош. Мина телеграмам да бинависон, тамом, роид мекунем. Чима брат? Алло баракат тия, брат. Аллоҳ нигаҳбон. Зинда бош. Акаҷа, штраф намезана? Добре. Ё бисмилла. Бобош, хата дара бобош. Ай, бра, биги биёрш, ман бофрон қачти бирам. Охи, кадом су? Кадом сунаш? Охи, магазин агар даиҷа боша, мо усу куҷо мерем? Чоз меям, мегира сурат 5000. Ай, то бра, биги бибараш, охи, шарте ма бирам. Чира гуфти, ака? Мегум, дараи хата эҳтиёт, бобош, аллоҳ баракат тия. Ака, саломат боше. Хоб, акаҷон, гап нест. Худованд нигаҳбонат бошад. Гап нест. Телеграм бобош, дар телеграм. Гап нест. Гап нест, ака, гап. Вот там есть, говорит, штраф поставит. Так, секунду, подожди, сейчас я найду тренер. Я чӣ хе мебурой, бобош? Если вот там пойду поставлю, что будет? Секунду, подожди. Он иҷо меовай, рафт, ягон сумушете, тамом. Давай назад. Ин ҳам масъалаода ами 50 рубла гирифтан дар кора. Чара би сурат нагирад. 100 рубл шуд, туғри. Хизмат мекунам, бечора. Бадбахто сурат мегиранд шуно, бечора. Ҷа мегзари, сурат мегиранаш. Телеграм да, дар телеграма, телеграма да бидроем, бародари азиз. Телеграма да бидроем, телеграма осона, ҷош да медроем. Амиҷа ҷош. Техпас боша. Ман. Як минут, ба телеграма медор. О, ба телеграма ҳава. Ба телеграма медоре, бародари азиз, ба телеграма, ба телеграма, ба телеграма. Ба телеграма медоре, шерои на. Документу гирам, ну. Мало ли что. Ну, мало ли что. Ман документу да мошин. Та тогда да мошину не мошину. Алейкум ассалом, бародар. Алейкум ассалом. Ва алейкум. Созин, ака, хубе, саломат. Алҳамдулилло, худоро шукр, аҳмад. Шумо созин, бародар, хубе, тинҷин. Дядя, как здоровье? Как настроение? Все хорошо? Что там? Как настроение? Не, не, вы должны ехать. Здесь нормально, да, дядя? Вот сами главное. Что Все, Ладно. Ҳамно Аминара мегум, дар куҷо бошам Ладно, ёдам. дядя. Следующая разметка вот сюда, сразу таксист стоит, который. Там тоже разметка есть. Вот, или вот, Э, разметка вот здесь нормально сейчас. я показываю, да, на О, қавро бидроте. Нафаҳмидим, брат. Шер нафаҳмидам. Мегум ҳаме ки Аминара барои гуфтум, ҳами одам ама хеле ба гап қатӣ бугумуш, ҳами одам акҷоач хелия ҳами одам. Грет қати Амина такиетра. Амина дроид ромадан. Амина дроид ромадан. Идётун қати хай, если чо. Саломат боши, бародар. Худованд акҷо боши, нигаҳдор боша. Зинда боши. Шералида ҳам. Бародаро, ало катомта зинда бошен. Ана меброма ягом. Аллоҳи меҳрубон ака ёрат боша. Худованд нигаҳдор боша. Хоб, гап нест, бародаро, иншоалло бо ҳам ҷодаем, гап нест. Хоб, Худованд нигаҳдор. Зинда бошед. Майли.